салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. бародароне ки аз шаҳри санкт петербург москва гуфтем ки ина дар дарун нишон метавем марҳамат мо беҳад бисёр чизо дорем. Ини бародар бо опыт бисёр доштааст. Ман бифаҳмам бародарон иншоалло. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дору дорем барои вес гирифтан самиван 3 пачкаш як курс лечение мешавад. Ай 10 то 15 кило вес метавад. миноксидил дорем барои риш бировардан. реҷинси барои вес гирифтан бо камтар зуртара каш бо самиван. трибулс дорем барои простатит. чанд намудай маҷнун плюс наушникҳо ҳастад. омега 3 ва масла чорни тимин чанд намудай. ана вот духиҳо ҳастад чанд намуд. духи ҳаятӣ дубайский тоза чанд намудай. марҳамат кунед бародаро. оби замзам барои ҳама айгиҳо табиан. хо чи дорем мошинка дорем акаҷоно. қуръоно ҳастай. марҳамат кунед бародарҷоно. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро гуфтем даронро нишон медиҳем. дарун дамо марҳамат барои набор вес 4 намуд дорем. самиван ред женшен бигмас барои простатит свеча дорем. мисолга трибулс дорем. эпидемни паса дорем. м плюс маҷнун плюс наушник ҳам дорем. марҳамат барои набор барои хароб шидан дорем. фатзоб муслим сиёдоно марҳамат чанд намудш ҳастак. чӣ дар кортон бародаро иншоалло ҳама чиза дорем. ина табиӣ барои кирм антиглиз простатин геоген табиан нерви система духиё беҳтарин машалло дорем. ҳаятӣ ҳамаш дубайскан бош беҳад мемонад. женскиш мужскоиш қуръон дорем. чанд намуд электрони дизидарант дорем. барҳамат ои замзам дорем. бародаро чизе ки дар кора иншоалло барои рақамҳои болои экран занг бизане. иншоалло мо дар хизматем. чизе ки дар кор боша марҳамат. фи аманилла. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. бародароне ки аз шаҳри санкт петербург москва қазоқистон гузаштанӣ рафтанӣ омаданӣ бошед. ина мошинои беҳтарин кожа рожа телевизор ҳамаи намуд. мақсад комфорт намерен комфорт намебиёем бародаро. баъд дар ҳамаи ширкати мо бародаро як аксия рафтесаст. ҳар як одами қатъи мо мерава мебиёяд ё як мошинаи сартарошӣ ё ки як қуръон тӯҳфа карда мешавад. ай пага 29 число ҳамин аксия як моҳ давом мекунад бародаро. кадоме хоҳишманд бошен мақсад биёен бирем метро люблино ҳам мегирем бародаро. метро котелники ҳам. баъд бародароне ки занг мезанен номерои ҳиҷома мепурсен. ҳоҷи комилҷон сухан ки барои ҳиҷома кадом адресҳо чӣ хел омаданшон дар кора ягон чиз наҷа. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародаро барои кадме барои ҳиҷома занг мезананд. ҳиҷомаи мо дар метро люблино дар метро шолковский микрорайон перомай дом 29 пратар мисолга барои чӣ информатсия гирифтан метавонед ба рақамҳои болои экран занг бизанед. баъд дар ҳиҷомаи мо аксия рафтааст акаҷоно. мисол кадме ҳиҷома мекуна ё ки як қуръон ё ки як ҷайнамоз ё ки як мошинка падарка мешавад иншоалло. барои чизе дар кор боша иншоалло бо доруо бисёр чизо дорем. бо иншоалло нишон метавем дуруна доруо ҳама чизо ҳастак.